агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон аз анҷоми тафтиши парвандаи Назар Хурсанд Бобоқулзода бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи бузург хабар дод. бино ба иттилоияи маркази матбуоти агентӣ, Бобоқулзода ки солҳои 2009 ва 2015 бар асоси моддаҳои 247, 250 ва 314 ду маротиба суд шудааст, аз ин ду ҳукми худ хулосаи даркорӣ набароварда, моҳи ноябри соли 2019 аз Шаҳрванд С. Алимназарова бо ваъдаи омода кардани ҳуҷҷатҳои замини деҳқонии Умар дар ноҳияи шаҳри Туз 5039 сомонӣ гирифтааст. Бобоқулзода ҳамчунин ба он айбдор мешавад, ки моҳи марти соли 2019 аз Шаҳрванд К. Муродов барои ҳал кардани як мушкилияш дар раёсати Вазорати корҳои дохилаи вилояти Хатлон 23 000 сомонӣ ва моҳи апрели соли 2020 бо ҳамин тарзу усул аз Шаҳрванд Бобомуродов Р. 100 000 сомонӣ гирифта ба манфиати шахсии худ сарф кардааст. доир ба ҳолатҳои зикри гардида нисбати Бобоқулзода Назар Хурсанд бо моддаи 247 қисми 4 банди Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, он баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол карда шудааст.